дар шаҳри Хуҷанд аксияи дӯкони саломатӣ оғоз гардид, ки ҳадафаш пешгирӣ аз зарари магаз аст, ки асосан дар моҳи апрел зиёд мешавад. Дар доираи аксия маркази назорати давлати санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд дар регистони Панҷшанбе варақаҳои таблиғотӣ паҳн кард. Мутахассисони ин ниҳод ба одамон оиди пайдоиш, пешгирӣ ва роҳҳои нобуд сохтани магазҳоро фаҳмониданд. гуфта мешавад, ки манбаи пайдоиши магазҳо соҳили дарё буда, назди соҳил тухм гузошта афзоиш меёбад. Як магаз бино ба гуфти масъулин тахмин 1000 тухм мегузорад. ҳарорати ҳаво ки аз 10 дараҷа боло рафт, магазҳои гуногун ҳам пайдо мешаванд. аз ин рӯ масъулини маркази назорати давлати санитарию эпидемиологӣ дар соҳили дарёи Сир корҳои санитарӣ техникӣ гузарониданд. масъулин тоза кардани қамишзори соҳили дарёро тавсия медиҳанд, ки манбаи афзоиши магазҳо мебошад. усули дигари нобудсозии магазҳо ин пошидани заҳрухимикатҳо арзёбӣ мегардад. феълан дар ду соҳили дарёи Сир ҳам корҳои безараргардонӣ ва санитарию техникӣ идома дорад, зеро бино ба мушоҳидаҳо асосан дар фурсати бегоҳирӯзӣ магазҳои зиёд дар ҳудуди шаҳр паҳн шуда боис ба нороҳатии одамон гашта истоданд. ба хусус ҳангоми истироҳат магазҳо бо фароғати истироҳаткунандагон таъсир мерасонанд, ки ҳарчанд ин магазҳо гуфта мешавад ба саломатии инсон зарар надорад. дар ноҳияи восеъ бо мақсади дастгирии ятимони кул таҳти унвони пешвои миллат ғамхори ятимон ҳамоиши фарҳангӣ доир гардид. ин чорабинӣ аз бахшҳои гуногун иборат буда ба истиқболи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ташкил ва гузаронида шуд. дар қисмати расмии чорабинӣ қайд карда шуд, ки ҳукумати мамлакат нисбати кӯдакони ятиму бесаробон монда таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда, дар ин самт ҳамаи тадбирҳои саривақтиро амалӣ карда истодааст. дар ноҳияи восеъ 40 нафар кӯдакони ятими кул дар мактаб-интернати деҳаи Арал ба таҳсил фаро гирифта шуданд. барои онҳо тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо рақсу суруд ва саҳнаҳои ҷолибу тарбиявӣ гуворо ва хотирмон гузашта аз тамошои он иштирокчиён ғизои маънавӣ бардоштанд. дар саҳна кӯдакони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, гурӯҳҳои ҳунарии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия бо барномаҳои ҷолиб баромад намуданд. дар ин рӯз барои иштирокчиёни чорабинӣ зиёфати нисфирӯзӣ дода шуда, аз номи бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар қисмати дуюми рӯз иштирокчиёни ҳамоиш ба саёҳати мамнӯъгоҳи тарихии Ҳулбуг рафта, ин мавзеъро дида бо таърихи ин шаҳри асри миёнагии тоҷикон аз наздик шиносоӣ пайдо намуданд. 7 нафар аъзои як оила бо ҷурми қасди ҷиҳод дар Сурия аз 17 сол то 12 сол аз озодӣ маҳрум шуданд. инҳо аъзои як оила ҳама сокинони ҷамоати Навгилеми шаҳри Исфара буда, бо даъвати Баҳодур Насриддинов, писари хонаводаи Насриддиновҳо ба давлати исломии Сурия сафар кардаанд. Баҳодур Насриддинов давоми солҳои 2011-2013 дар шаҳри Душанбе ҳамчун сармуҳосиби ширкати сохтмонии иҷроишгарӣ ба номи Таргови дом фаъолият мекард ва ҳамроҳи аҳли оилааш дар Душанбе истиқомат дошт. пас аз он ки муддате бекор мемонад, ба ташкилоти экстремистиву террористӣ тариқи шабакаи иҷтимоӣ пайваст гардида, оид ба ақидаҳои ҷинояткорона маълумот мегирад. Баҳодур Насриддинов баъди чанд вақт аъзои фаъоли иттиҳодияи террористиву экстремистӣ гардида, аз роҳбарони он таълимоти ифротгароёна гирифтааст. Баҳодур бо ақидаи ифротгароёнаи худ ҳамаи аъзои оилаашро таълим дода, онҳоро барои аъзо шудан ва ба давлати Сурия сафар кардан тарғибу ташвиқ кардааст. бо роҳбарии Баҳодур Насриддинов дар умум 28 нафар аъзои як авлод соли 2017 ба Сурия сафар карданд. модари Баҳодур Мавлуда Насриддинови 71 сола бо ҳукми судяи суди вилояти Суғд 12 сол аз озодӣ маҳрум гардид. ҳамчунин духтару наберагонаш Ҳайдархон Насриддинов, Мушоира Нуруллоева, Шоҳина Нуруллоева, Фарзона Насриддинова аз 12 сол то 12.5 сол маҳкум ба зиндон шуданд. Фарзона Насриддинова ҳамсари Насрулло Абдувалиев мебошад, ки пас аз 2 моҳ ин оила соҳиби фарзанд мешаванд. ҳоло 19 нафар аъзои ин хонавода дар Сурия қарор дошта, 9 нафари онҳо аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Туркия бозгашт ва тавассути давлати Озарбойҷону Қазоқистон моҳи феврали соли ҷорӣ ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. 2 нафар аз судшаванда, ки яке бемории рӯҳӣ дорад ва дигар ноболиғ аст, парвандаи ҷиноӣ нисбаташон қатъ карда шудааст. судшавандагон ба гуноҳи худ иқрор шуда, гуфтаанд, ки онҳо гумроҳ шуданд ва мазмуни ҷиҳодро ғалат фаҳмида, бар замми ин занҳои хонаводаро низ ҳамроҳ намуданд. чанде аз хешовандони оилаи Насриддиновҳо дар мурофиаи судӣ иштирок карданд ва онҳо аз ҳукми баровардаи суди вилояти Суғд розӣ нашуданд.
ما میگل امید نداشتیم سودی عادلانه چقدر سود که همین بارای گمراهی رفتن و همش اونا هش به اقرار ساز نخواد که 17 سالتیان نخواد که زنهای بینابند نگیرن و فرزانه مادر میشه نخواد تو 12 سالتیان آخر گیجان به این باد حامله است فرزانه. حامله